дар шаҳри Перми минтақаи Урали Русия силоҳбадасте вориди бинои донишгоҳ шуда чанд нафарро бо силоҳи оташфишон ба қатл расонд. Сипас ӯро боздошт намуданд. Кумитаи тафтишотии Русия дар изҳороташ иброз дошт, ки бар асари ҳамлаи мусаллаҳонаи 20 сентябр 8 нафар ба ҳалокат расид. Ҳамлавар ҳангоми боздошт ҷароҳат бардоштааст. Кумита ҳамчунон ёдовар шудааст, ки дар ин ҳамла чанд нафар маҷрӯҳ гардид. Хабаргузории РБК-и Русия бо такя ба манбаи қобили эътимодаш навиштааст, ки масъули ҳамла Тимур Бегмансурови 18 сола будааст. Корбарон дар шабакаҳои иҷтимоӣ наворҳоеро пахш намуданд, ки дар он дида мешавад чӣ гуна донишҷӯён худро аз ошёнаи дуввум ба замин ҳаво медиҳанд. Бо оғози ҳамла масъулони донишгоҳ тавассути шабакаи иҷтимоии ВКонтакте ба донишҷӯён машварат доданд, ки дари симхонаҳоро маҳкам карда касеро роҳ надиҳанд. Дарс дар донишгоҳи шаҳри Перм, ки 1 миллион аҳолӣ дошта, дар 1400 километрии шимолу шарқи Перм қарор дорад, лағв шуд. Ин дуввумин ҳамлаи маргбори мусаллаҳона ба муассисаҳои маорифи Русия дар соли равон аст. Моҳи май дар ҷумҳурии Татаристони Русия Илноз Галавиеви 19 сола ба мактаб ҳамла карда 9 нафар, аз ҷумла 7 муассили синфи 8 ва 2 муаллимро ба қатл расонда буд. Баъди муоина табибон изҳор намуданд, ки Галавиев бемории рӯҳӣ дорад. Ҳамзамон ҳамлаи 20 сентябр ҳодисаи моҳи январи соли 2018-ро ба ёд меорад, ки он замон як ҷавони 16 сола дохили симхона шуда бо корт 11 талаба ва муаллимашонро маҷрӯҳ кард. Аслан баъди ҳамла ба мактаби шаҳри Бислани Осетияи Шимолӣ дар моҳи сентябри соли 2004, ки боис ба гаравгонгирии беш аз 1000 мактаббача шуда буд ва дар амалиёти раҳоии онҳо беш аз 330 кас ба ҳалокат расид, Русия назорати мактабҳоро шадидтар кард. баъди ҳамлаи қазон вакилони мардумии Русия назорати силоҳро ҷиддитар намуда буданд.